таҳлилгари сиёсӣ Абдуллоҳи Раҳнамо, ки бо ҳамкорам Шаҳлои Гулхоҷа ҳамсӯҳбат шуд, мегӯяд дар шароити феълии сиёсӣ дар Осиёи Марказӣ масъалаи амният авлавият пайдо мекунад. агар мо имрӯз вазъияти байналмилалӣ ва минтақавиро арзёбӣ кунем, дар он тағйиротҳои бисёр ҷиддие пеш омаданд, ки ин тағйиротҳо ҳам ба сиёсати хориҷӣ ва ҳам ба сиёсати дохилии кишварҳо таъсири бисёр ҷиддӣ мегузорад. Ин тағйиротҳо чӣ ҳастанд? пеш аз ҳама вазъияти муносибати қудратҳои бузурги ҷаҳонӣ ва сатҳи робита байни онҳо хеле тағйир ёфтааст ва дар натиҷа ин тағйироти муносибати қудратҳои ҷаҳонӣ сояи худро болои вазъияти амниятии ҷаҳон мегузорад ва аз ҷумла минтақаи Осиёи Марказӣ ҳамчун як минтақаи ҳассос аз ин таъсир берун нест. барои ҳамин вазъияти нави геополитикии ҷаҳон вазъияти геополитикию амниятии минтақаи Осиёи Марказиро тағйир кардааст. ин як. дуввум ин ки Афғонистон ҳамчун як минтақаи буфер, ки дар таърих шинохта мешуд, аз сӯи яке аз ҷонибҳои геополитикӣ тақрибан фурӯ бурда шудааст ва ҳамун минтақаи танишу рӯёрӯӣ ба Осиёи Марказӣ интиқол меёбад. яъне Осиёи Марказӣ дар асл минтақае мешавад, ки хатти рӯёрӯии қудратҳои ҷаҳон аз он мегузарад. барои ҳамин ин тезиси дуввум. тезиси севум ин аст, ки марзи Тоҷикистон ва Афғонистон имрӯз дигар аҳамияти бисёр болотар аз марзи байни ду давлат дорад. ин марзест, ки байни ду тафаккур, байни ду низоми арзишӣ, байни ду ҳолати сиёсӣ, яъне аз мо ба шимол давлатҳои нисбатан демократӣ, нисбатан озод, нисбатан босубот, аз мо ба ҷануб минтақаи ифротӣ, минтақаи бесуботӣ ва минтақаи низомҳое, ки дар ҷомеаҳои идеологӣ ва ихтилофҳои бузурги мазҳабӣ, динию радикалӣ. барои ҳамин ин марз имрӯз аз он аҳамияти марзи ду давлат хеле бузургтар буда, ҳамчун як марзи субот, марзи амнияти ниме аз ҷаҳон аст. барои ҳамин агар бесуботӣ ва ифротгароӣ аз ин марз гузарад, шояд ба як минтақаи бисёр бузурге аз ҷаҳон таҳдид кунад.